Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардори азиз, апа ва модарое ки тамошо мекунед. Авиакасаи Толибов имрӯз 8 июни соли 2025 ина бозам эфир сар додем. Бардори азиз, аз нарх навои билетҳо шуморо бохабар мекунем. баъд аз ами иди Саиди Қурбон нархи билетҳо хамидагия бардоро ай Москва душанбе рафтан Кӯлоб Хуҷанд ё ки Бохтар нарх арзон шидагия. Бардори азиз, ина марҳамат кунем, дар ин суҳбат мекунем. ногуфта намонад ки авиакасаи Толибов электронни билетҳо дорем бардоро. ба тамоми рӯи дунё билет ҳастай, билети ҳавопаймо. нафаре ки дар эфир иштирок карда наметавонанд, бардори азиз, ҳаминҷа номере ки ҳозир дар рӯи экран дидесин WhatsApp дорад. шумо метавонед дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. ана аз соати 7 саҳар то 11 шаб ба вақти Москва дар ҳамин вақт кор мекунем. дар ҳамин вақт метавонед муроҷиат кунед, бардори азиз, билет харидорӣ кунед. хуб, ина марҳамат дуроин. эфир сар додагем, бардори азиз, марҳамат дуроин апа ва модарое ки тамошо мекунед. саволу ҷавоб кунем дар прямой эфир. хуб, раҷаби Саид, ва алейкум салом. Бардар, билети душанбе Жуковский чанд пул? 15 июн. ҳозир мебинем акай Саидҷон. душанбе Жуковский 15 июн. так душанбе Жуковский 15 июнда 23500 рубл мешавад. 23500. так 14 22500 мешавад. акай Саидҷон, 14 1000 рубл арзонтар мешавад. агар шикаданӣ бошем 14 арзонтар мешавад. Али Абдулло Ҳамидзода, ва алейкум салом. бардар, хуш омаден. хоҳиш мекунем, агар маълул набошад, бардори азиз, як дастгирам кунед, як донаги лайкам бомонед барои дастгирии канал. Бекзод бо Мурод, ва алейкум салом. 15 август чанд пулай? бародарҷон, нависен ай киҷо ба киҷо чанд сумай. иҷа шумо фақат гуфтен чанд пулай 15 август, давомша нагуфтен. Али, салом, сӯзи хуби ака, моҳи август чанд бошад? Ва алейкум салом акай Али, бародари азиз. ай киҷо ба киҷо чанд сумай? Бародари азиз, нависен, шаҳрша нависен. билети ҳар ҷо ҳар хелай. Москва душанбе дига нархай, Кӯлоб дига нархай, Хуҷанд дига нархай, ана Бохтар дига нархай. бародари азиз, барои ҳамин хотир шумо шаҳршам гап занед. мумкин шумо ай Питер душанбе бирен, бародар, ё ки ай Екатеринбург бирен душанбе. так Бекзод, бародар, нависа Жуковский душанбе 15 август чанд пулай? Жуковский душанбе ҳозир мебинем, бародарҷон. августда, так моҳи август ҳозир қиматай, бародари азиз, 23000, 23200, ай 23000 сар мешада акай Бекзод, бародарҷон. 23000 рубл ами сар мешавад моҳи августда. мақсад бинем, бародар, агар ки барои шумо ҳамин нарх маъқул бошад, ай ҳозирам метавонем бигирем. ҳозир моҳи июнай, июл, август, мақсад 2 моҳ пеш метавонем бигирем. ҳозир нарх наво ҳастай.
ҳамин нархҳо касида ки маъқул бошад дар ин момент метавонем гирифтан гирем, паспортона рӯӣ мекунем бародар. Билетона менависем. Домодедов пуло 20 август бинака. Ози мебинем бародарҷон. хоб Домодедов. Хулас ҳами билета шумо метавонед 3 моҳ пеш гирем бародаро. 3 моҳ баъзе ҳолатҳода то 4 моҳ пеш ҳам мешавад билет гирифта. хоб Домодедов пуло 20 август акай Али. Так 20 ози яхо. Так 26400 рубл акай Алиҷон. Ем дани момент 26400 20 август. Ҷамшед Саидов салом ва алейкум салом. Билети Москва Бухтар ай 20 то 25 июна. Худо нигаҳбон шуморо. Раҳмат акай, худованд шуморо нигаҳбон бошад. Хушомаден акай Ҷамшедҷон ай 20 то 25 агар овозиянда нигоҳ кунем бародар. хоб ай 20 то 25 июна агар нигоҳ кунем, ана варианти ай ҳама арзонуш так ози як дақиқа. Так варианти арзон 20700 рубл бародарҷон. Ай ҳама арзонуш. Баъд ами рейсои бохтарам бардори азиз. Рейсоша хела кам кардагиян. Да як ҳафта ҳами моҳи июнда якта рейсай. Ана то 10 июна рейс нестай, ба рӯзи 10 мешавад. Инами аз якм то 10 июна рейс набуд, 10 рейс ҳастай. Баъд 17 мешавад. Баъди 10 17 ҳастай. Баъди 17 23 24 ду рӯзига рейс мешавад. Баъди вай бо 3 июнда мешавад бародаро. Хулас ҳами рейсои Шеремет ва Бохтар моҳи июнда як ҳафтада якта мондагияну моҳи июлда бошад дар як ҳафта ду бор душанбею сешанбе. Касе ки аз Шеремет ва Бохтар меравад рейсоша кам кардагиян бародаро. Пеш ҳар рӯз буд. Ҳами Москва Бохтар ями як ду моҳ пеш ҳар рӯз рейс буд. Ҳар саҳар ё шав масалан рейс мешид. Значи спрос нестай. Пассажир нестай. Клиент нестай, ба ҳамин хотир мегиранд. Талабот ки кам бошад. Салом ака ред менависад. Салом ака душанбе Казан 15 июн чанд сум бошад. хоб бародарҷон оз мебинем. Так душанбе Казан 15 июн. Так душанбе Казан 15 июн дар рейс нест. Так 14 июнда мешавад бародарҷон рейс. Так 14 июн мешавад, баъд 17 июн душанбе Казан. ана нархи арзонаш ҳамо 17 мешавад. так ҳозир ман нархша шумода гап мезанам бародар. так душанбе Казан оз як дақиқа. Так 17 да 28500 рубл мешавад бародар. акай ҷабарда нависай номуш ред мебудай. номи каналаш Негматова бошад. 14 июн Жуковский душанбе чанд сум. ози мебинем бародарҷон. 14 июн Жуковский душанбе. Так 14 июн да Жуковский душанбе 22000 рублай бародар. 22000 рубл мешавад. 13 дам ҳамин нархай. 13 июндам ҳамин нархай бародари азиз.
бардоро касе ки сообщение нависага очерад хати хондесам. Агар сообщение нависта бошад сабр кунед, да сообщение ҳама ҷавоб медиҳем. али, ташаккур зиёд ака, муваффақият дар кор боро. Саломат бошед бародарҷон, раҳмат. Шумоам муваффақият дар зиндагӣ. Сулаймон Изомов салом. Ва алейкум салом. Билет 29 июн. Душанбе, Казан, 29 июн. Ва алейкум салом акай Сулаймон, хуш омадед бародарҷон. Так, ҳоз мебинем. Душанбе, Казан. Так, 29 июн. Душанбе, Казан. Так. 29 июнда рейс нестай. 28-да рейс мешавад ё ки 27-да рейс мешавад. 27-да варианти арзон шай 24,000 рубл мешавад. Акай Сулаймон. Баъд якумдам арзонтарай ҳами нарх. Масалан 29-да рейс несту, 27-да рейс мешаду. Баъд 28-да бошад 26,000 рубл мешавад. Хулас нарх наво узираш надидам хе бардору. Иҷа кас. Так, Душанбе, Санкт-Петербург. 28, 29 Сиюм. Сиюм. Так, як даха. Сообщениями абҳара ҷавоб медиҳем бардоро. Так, 28, 29 Сиюм. Так, Душанбе, Санкт-Петербург. Агар касе тамошо кардиса боша бардоро. 20 ай Душанбе, Санкт-Петербург. 27, 28, 29 число 28,000 рублай. Яъне ки ай Душанбе омадан. Нархаш 28,000 рубл. Ҳамин моҳи июна дар назар дорем. Агар каси дам ки мабодо дар кор бошад, айна гап задем. Муҳаммадҷон салом. Ва алейкум салом. Билет 21 ё 22 Екатеринбург, Хуҷанд. Чанд сум? Ва алейкум салом. 21, 22 Екатеринбург, Хуҷанд. Ҳозир мебинем бародар. Екатеринбург, Хуҷанд. 21 ё 22. Так, значит, Екатеринбург, Душанбе. Лайкорам бумонем бардоро, хоҳиш мекунем. Як дона лайкам бизанем ба хотири дастгирии канал. бениҳоят эфирмон актив несташ, сус шидагай. Ба ҳамин хотир лайкотона бигзорем бардорҷоно. Апои азиз, шуморам тамошо дорен, хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем. Так, Екатеринбург. Ҳозир мебинем як daqiqa. Так,
Екатеринбург, Хуҷанд. Хуҷанд гуфта будам ба фикрама. Бале, Екатеринбург, Хуҷанд 21 ё 22. 21 ё 22 да. Так, варианти арзонаш бардори азиз тамошо карда ҳисоб бошем 20500 рубл мешавад. Ҳама варианти арзонаш 20500 рублей. Ё 21 ё 22 ҳарда чия нархае. Масад ҳамин моҳи июн. Нархҳо маъқул бошад бардори азиз. Ина номери WhatsApp сохранить кунед. Дар WhatsApp суратҳои паспортотонро роҳӣ мекунед. Мо билетҳои шуморо оформит карда роҳӣ мекунем бардори азиз. Касе ки нарх наво маъқул бошад, ина муроҷиат кунед. Билетҳои шуморо ман худам менависам бардоро. Чизе шавад, худам ҷавоб метавонам. Ошибка мешавад, чӣ мешавад? Рейс отменит мешавад. Билета метавонем возврат кунем. Билетҳо возвратдор ҳастанд. Хулас мепурсед пешакӣ билети возвратдор, бевозврат, ҳар хеле бардоро тарифҳо ҳар хел мешавад. Масалан ҳамин масъалаи билет оформит кардан чӣ кардан ҳамаша худам менависам, худам оформит мекунам. Саволу ҷавобуш дар гардани худам бардоро. Барои ҳамин смело метавонем муроҷиат кунем ба Дилипур билет харидорӣ кунем. Назар салом алейкум бародар. Ва алейкум салом. 10 октябрда билет боша як медидем Санкт-Петербург Душанбе барори кор шумода. Саломат бошен. Оз мебинем ака. Санкт-Петербург Душанбе моҳи октябр. Моҳи октябр 10 октябр. 10 октябр. Оз як дақиқа бардори азиз занг задесиям. Салом алейкум. Алло, салом алейкум. Ака нарм шумо. Саломатон ҳаме. Раҳма шумо нахсоз. Тир ака ҳамин 27 июн. Хуҷанд Москва чанд пул рафт? Ай, Хуҷанд Москва мебиёед, не? Не, Москва Хуҷанд мебуравам. Москва Хуҷанд 27 июн да? Ҳамин июн. Ҳаминро нақша фаҳмида тира кун. Оз як дақиқа. Ҳамин 27, 28 бинед ҳар рӯз чанд нархаш? 27 و 28 ози. Так, варианти арзонаш 28 мешавад, 26000 рубл мешавад. 26000 рубл. Моҳи июн. О. Майлаш саломат бошед ака. Хуб, майлаш ака. Майлаш, хуб, майлаш. Так, ҷа бародар акай Назар пурсида будан Санкт-Петербург Душанбе 10 октябрда пурсидиан. Так, бале бародар рейс ҳастай 10 октябрда. Агар маъқул бошад, ҳозирашда 20000 рублай. Санкт-Петербург Душанбе 10 октябр. Бародари азиз 20000 рубл. Агар хоҳед, метавонед ози гирифта монед. Нархи билет маъқул бошад агар. 14 июн Москва Ташкент багаж қати чанд сум аст? Нигматова. 14 июн Москва Ташкент. Ҳоз мебинем як дақиқа. Москва Ташкент. 14 июн. Так, багаж қати 14 июн. Так, варианти арзонаш 17500 рублей мешавад. 17500 14 июнда. Так, баъд бале багаж қати ҳам қай нархш?
14 июнда ҳам мешавад. ана 15 июн бошад 16500 мешавад. ишам багаж хати. ишам мешавад багаж. Багаж 23 кило, 5 кило ручной. Муҳаммадҷон саломат бошем бародарҷон. Инҷа як кас галасавои кадаги аст. 28 29 дасте 28000 28000 боша чанс меша 3000 меша 7000 точки меша чхели метна ина картатон да меспурам ани қами вае сӯзе мақсад кирам ки ай десам нагарда 28 опаҷон 28 29 ё 27 да 28000 рубл мешавад. яъне ки ай душанбе ба Санкт Петербург омадан ай Тоҷикистона дар назар дорем. билетҳо аниқа ҳамаш бе камбудия баъди липур метонем гирифтан гирем. ба сомонӣ ҳисобш мекунем апа картҳои сомонӣ яъне ки картҳои тоҷикирам дорем метонед да картҳои тоҷикирам перевод кунем мо билет шуморо мегирем. оз ман ҳисоб карда менависам нархша чанқа меша. бардоро касе ки агар пули сомонӣ дошта бошад сомонӣ хатирам мегирем ё рубл ё сомонӣ фарқ надорад. касе ки ай душанбе мақсад омадани ай тарафҳои шаҳрҳои Россия ё душанбе хуҷанд билет самолёт дорем метонем бигирем. душанбе хуҷанд ё хуҷанд душанбе хеле рейсҳорам ҳастем бардоро фарқ надорад. хулас ба ки ҷое ки масалан равакен билетҳоша дорем. муҳаммадҷон саломат бошем бародари азиз. я марамат кунем бардоро саволотон боша саволотона нависен эфир даем вақт ёфтем 1 соат эфир мекунем. валиҷон шарипов ва алейкум салом. ака 14 июн Вунукова Фарғона чанд пул бошад? пешакӣ раҳмат. так ҳозир мекунем бардоро Вунукова Фарғона 14 июн 14 июн. так вариант агар акай валиҷон бе багаж нигоҳ кунем бе багаж так прямой рейс бе багаж 18400 мешавад бародарҷон. Вунукова Фарғона багаж қати 19600 рубле мешавад. имина ами Вунукова худаш 19600 нархи билет. багаж қати 19600 мешавад акай валиҷон 19600 ам 14 июна дар назар дорем. бист кило багаж дорад 8 кило ручной. бародари азиз апҳо модаро хуш омаден. саволотон бошад марама навистан гирен дар прямой эфир ҳастем ҷавоб диҳем бародаро. ман прямой эфира ба хотири шумо мекунем ки бидуроем суҳбат кунем чахчах кунем нархи навои билеташ мода гап занем. хайна билетҳо хеле арзон шудагиай. пеш аид ай 30000 боло буд 34000 32000 33000 рубл буд.
билетҳои Москва душанбе, Москва Кулов ё Бохтару дигар. Ҳозир 22,500, 23,000 хеле арзон шуда агар бардорам. Я марҳамат кунед. қариб як таи 10,000 зиёд арзон шуда агар бардорам. Гулчеҳра, ва алейкум салом. Акаҷон, билети душанбе Москва 12 июн чанд пул шудааст? Ҳозир мебинем апаҷон. Душанбе Москва 12 июн. Так, 12 июн. Душанбе Москва. Так. Так, варианти арзонуш 22,000 рубл мешавад. Душанбе Москва. Душанбе Внуково ҳаста ҳамин нарх. Ана ё Душанбе Жуковский. Ё Душанбе Жуковский, ё Душанбе Внуково 22,000 рубл. 12 июнда. Пай Гулчеҳра. Валиҷон ака, ҳами билетҳоро напарем вақтш ба продлит кунем чанд сум бошда. Ай вобаста авиакомпания мекунад, бардор. Вобаста рейсо мекунад, ки ҷо мепарен, кадом направление мепарен. Плюс минус 5,000 штраф сар мешада, бигем 5,000 расчёт мегирен. Плюс минус, яъне нестай. Мегӯм ки баъзе авиакомпанияҳо ҳар хеле штрафша месупорен, метавонен як ҳафта продлит кунен, ё як рӯз продлит кунен, ё 10 рӯз, ё як моҳ. Мақсад нигоҳ мекунен, нарх навои билета мебинан чанд сумай, разницаи вай ҳисоб мекунан, штрафша мекунад, сбор мегирад. Короче, нигоҳ мекунед, кадом число далиш кардан дар кор. Ба ҳар ҳол ам плюс минус 5,000 сар мешавад. Маъруф Закиров, 10 июн Москва Душанбе чанд сумай? 10 июн Москва Душанбе. Ҳозир як дақиқа барлад. 10 июн. Так, 10 июн Москва. варианти арзонаш бародарҷон, ҳами Душанбе Жуковский Душанбе мешавад 21,000 рублай.
Жуковский душанбе 21 000 рублей. 10 июня. Хуб, мусалмал бошем барма. Мақсад ки любое изменение ки шумо дар билет мекунед, ин штраф қатъ мешавад бародаро. Ягон вақт бе штраф шида наметавонад. Ё возврат мекунед, штрафша мегирад, ё ки числоша майдиш мекунед, штраф мегирад. Хулас ҳамин хелае бародаро. Агар ки ай тарафи авиакомпания шавад, масалан шумо ҳамин рӯз рейс доред, ин рӯз рейса парида натавона пагада мона, шумо дар ин ҳолат метавонед мақсад сума возврат кунед бе ягон хел штраф, ягон чи штраф намешавад, суми шумо бармегардад. Дар ҳамин ҳолат вақте ки ай тарафи авиакомпания шавад. Масалан ин рӯз намепарад, 2 рӯз пас мемона ё ки 1 рӯз пас мемона, ҳамин хел винаи авиакомпания қатъ шавад, ягон хел штраф намеспоред, метавонед пултона возврат кунед. ҳамин хел бародарои азиз, лайкҳоро намондастин, лайкҳо кам. Вообще лайкҳо кам, эфиромон актив несташ, кам шуда. Хоҳиш мекунем ҳамин дастгирӣ кунем. 2 дона лайк ҳастай бародаро. 2 дона лайк 10, 20 то 30 одам дар ҳамин эфиромон мероянд, не ки лайк намемонанд. Хай баъдан бо эфиромона тамошо мекунанд, то таи 1000, 2000, 3000 мегирад. мақсад тамошо мекунанд, лайкҳо нест. Лайка бигзорем ба хотири дастгирии канал бародаро. Абубакр хеле акам созми. Раҳмат бародар, шумо соз хуб. Саломат бошем бародарҷон, идои шуморам муборак бошад. Эфир мекунем ҳамин ҷо дем бародаро. Ба қадри имкон эфир кардастем. А так мо WhatsApp мон кор мекунад. Ҳар рӯз кор кардастем.
дар эфирам ки агар рӯзое ки набошем ватсап кор кардесай круглосуточно кор кардесем бардоро. эфирам ки наброем ватсапда шумо бардоро метавонед занг задан гирем, билет гирифтан гирем. мо ба қадри имкон эфир мекунем бардоро. вақте ки ёфтем 1 соат эфир мекунем ки шумо қад суҳбат кунем, шумо бидонем ки ай ки билет гирифтесем, ки қад шумо кор кардесем бардоро. ба ҳамин хотир эфир сар метем. маъруф ба пеш бардорҷон. саломат бошед. номи шумо чист? номи ман Билолай бардорҷон. Билол. Ака Абубакр. номи ман Билолай бардор. бардораи азиз, марҳамат кунем саволотон апҳои азиз агар ҳаминҷа тамошо кардаиста бошед оиди нархи навои билет марҳамат чӣ саволе ки ҳастае саволотона нависен. оиди багаж, оиди намедонам ҳамин вобаста ба билет бошад. марҳамат кунем бардорҷонон. лайкҳорам бизанем бардоро. лайкҳо камай. 2 дона лайкай. қариб як 30 одам буромад, лекин 2 дона лайкай бардоро. хоҳиш мекунем лайкотонам бимонем. эфирора бардороҷонон намедонам эфиро беҳад актив нест. эфиро суст паст шидагиай. Абубакр шумо чанд сола? ма 27 сола бардори азиз. шукри худованд. 27 қадам мондем. раҳмат бардори азиз касе ки лайк монд 5 дона аллакай лайк шид. шумо ҳам дуромаден аввал бардорҷоно лайка бигзорем. ми авиакаса чизи дар Корея бардоро. мақсад ҳамин канала ки обод шавад. фоидаи ҳамаи мо ҳаста. фоидааш на танҳо аҳли мо шумодам ҳаст. авиакасаи онлайн хубиш дар чие ки бардоро занг мезанӣ, паспорта рӯй мекунӣ, билета мегирӣ. мақсад ягон ҷо набуромада. бо ҳамхе занг мезанӣ, агар билета возврат кардани бошед ҳамхе возврат мекунӣ. да карта переводиш мекунанд. бисёр хубиё дорад. вақта эконом мекунӣ бардоро. сами главни вақта эконом мекунӣ. авиакасҳо бисёр ҳастанд бардоро. беҳад авиакасҳо бисёр ҳастанд. шумо чанд ҷора метавонед пирсен, нарх навора пирсен, айки ҷо ки маъқулайтон, кадом авиакасара маъқула ҳамҷа гирифтан гирем. ман намегум мақсад фақат авиакасаи мо бигирем. хумонда бисёр ҳастанд авиакасҳо. хуб агар не додари мада май саломат бошен акай Абубакр бардорҷон, саломат бошен.
рӯзи 17 июн Казан душанбе бедил оз мебинем бала Казан душанбе 17 июн так 17 июн 17 июна бардори азиз рейс намешавад ё ки 16 мешавад ё 18 дар рейс ҳастай ё 16 ё 18 бародар агар ҳамҷа тамошо кардаиста бошем бедил ҳам 2 рӯза бародар ози ман нарх навоша шумо да гап мезанам так душанбе Казан так Казан душанбе так ози нархша гап мезанем так 16 июнда 16 000 рубл мешавад баъд 18 июнда рейс ҳастай мешавад 17 000 рубл билети моҳи декабр акай Абубакр 3 моҳ пеш ҳами билетҳо кадом направление ки набошад 3 моҳ пешакӣ масалан нархи навои билеташ мебурояд где-то ҳам моҳҳои сентябр ба нояброра мерояд сентябр октябр ноябр где-то сентябр ахирош ё моҳҳои ноябрда билети моҳи декабр мебурояд аллакай 3 моҳ пеш расчёт бигирем бардорои азиз ки ҷое ки масалан билет гирифта нест 3 моҳ пеш нархи навош аллакай мебурояд алҳамдулиллаҳ хушомадед нафаре ки нав дохил мешавем бардорои азиз авиакассаи Толибов марҳамат кинен электронный билет ба тамоми рӯи дунё меҳмон бошен дар ҳамин канали мо подписатсия кинен як рӯз дар кортон мешавад бардоро ман декабрда хона меравам иншааллоҳ бардор бардораи азиз марҳамат кинен саволотонро нависен эфирмон як 15 минути дига эфир мекунем баъд эфира ҷамъбаст мекунем дар WhatsApp мешавем бардоро ҳамин номерое ки 5497 дар WhatsApp мо марҳамат занг занем баъди эфир каседа ки билет дар кораи чӣ саволе ки дорем суҳбат мекунем метунем баъди эфир занг занем дар WhatsApp мо так додар авиакасса куҷода Москвада куҷода Москвада авиакасса Москвада бародари азиз акай Абубакр фақат ки онлайн ҳами WhatsApp қатъи бародаро билет ҳамаш ҳами тавассути WhatsApp мешавад шумо WhatsApp да паспорт рӯй мекунед мо билете ки оформ кардем дар ҳами WhatsApp шумо рӯй мекунем ин мақсад авиакасса онлайн
мақсад ҳами хеле бардоро бардори азиз 5 минути дигар набошад месем баъд эфира ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад саволоро дудан гирен. ҳаминҷа 5 минути дигар эфир мекунем ба хотире ки саволои ҳамада ҷавоб гардонем. агар дигар саволу ҷавоб нашавад 5 минут пас эфирам ҷамъбастш мекунем. Алҳамдулиллаҳ. дудар хона рафтанда ай туда мегирам билет. Насиб майлеш хубака. Худо хоҳад. این سوال جواب نشود در افیر بعد خود میگیره. بردار جانو 3 minut دیگه افیره بعد جان بس میکنیم. چی نویگری؟ نویگری همیه که بلیتو ارزون شده یه بردار. ای مسکو دوشنبه. هم خود نویگری چیزی که در کره همه در مردم در کره همین چیزای نویگری. بلیت ارزون شده که مسکو دوشنبه رفتن. دوشنبه مسکو اومدن هم ارزون شده که بردارم. پلوس مینوس ای 20,000 تا 25,000. یا اومدن یا رفتن هر دوش هم خیلی یک شده که هوزی. بیست هزار بو مسکو دوشنبه بارویچ که پیشایید ای 30,000 34,000 35,000 او خونه رفتن برادر جون مسکو دوشنبه 21,000 از 21,000 بو سر میشه نهم دهم در مقصد وارینت ارزونش بعد خیلی با چیزی بولش با کمتر 1000 بول 1,500 با اون خیلی کمتر قیمت‌تر میشه числои боло маромад як қимат мешад я арзон мешад хулас ҳамин хел нарх навои билет ба ҳай душанбе омаданам ози арзон шудагия бардоро душанбе москварам фақат числои ҳамин пешиш бардоро ё пага бошад ё паги дига ҳамин хел асад арзонтара 21 200 21 300 ҳамин хел сар мешад душанбе Москва омадан. Фақат числои наздикаш. Сомонар қиматай. О бардар ҷон, сомонар нисбат ба Уралский ёки нисбат ба Ютер қиматар камтар. Камтар қиматай 1000 рубл ё 1,500 максимум разница дорад.
то 2000 ҳам мешавад баъзе ҳолатода. бародар Абубакр баъзе ҳолатода ҳамихел бо баъзе ҳолатҳое мешавад ки сомон айр ҳамаша арзон мешавад. ҳамихел рейсҳоро ҳам ҳастай бародаро. масад ана ҳамихел вобаста ҳамун чиз мекунад. рейсҳо баъзе рейсҳое ки ҳастай арзон мекунанд. Сомонер бардори азиз, уралский арзонтара. Ами ёзи Москва Душанбе рафтан варианти арзон уралский бародар 21000 рубл ё Ютер авиакомпания ё Ютер ё уралский 21000 рубл. хоб бардори азиз, эфирам ҷамъбаст мекунем. раҳмат нафаре ки лайк монден. ака Абубакр саломат бошен бародар, хеле суҳбат кардем. лайкҳоро бигзорен. ина номерои WhatsApp. касе да ки билет дар кора марама муроҷиат кунед. то соати 11 шаб ба вақти Москва кор мекунем. ай соати 7 саҳар. боқӣ саломату сарбаланд бошен. то эфирҳои оянда ай кӯшиш мекунем ба қадри имкон эфир сар бидем. нарх нави билета шумода гап занем. ҳамада шабои хуш.